ман сокини ноҳияи Дарвоз Амирбекзода Омед мебошам. Мавриди тазаккур аст, ки даъвоҳои биасоси Ҷумҳурии Қирғизистон дар масъалаи гирифтани соҳиб гаштани маҳаллаи Бурухи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ҳамчун анклав дар Ҷумҳурии Қирғизистон қарор дорад, мо аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистонро бетараф гузошта наметавонад. ҳар як ваҷаби сарзамини ватани маҳбубонон азизу мӯътабар буда, мо ин даъвоҳоро қотиёна маҳкум менамоем. Ворух ин марзи нангу нумуз ва ватандориву меҳанпарастист. Ватандорӣ аз ҳимояи ҳар як ваҷаби хоку замин ибтидо гирифта бо дуст доштану ободу зебо намудани он таҳким ёбад ва рушд мекунад. Ватандорӣ мо Тоҷикистон аз қадим ба оламиён маъруф ва машҳур мебошад. Аз Каюмаси Пешдодиву Сосони Шуҷоъ сар карда то Кӯруши Кабиру Исмоили Сомонӣ, ҳама соҳибмулку соҳибмеҳан ватандор фидо буданд. Дар сарчашмаҳои таърихии тоҷикиён ҳамчун миллати кӯҳанбунёду орёнинажод исботи раднопазири худро ёфтааст, ки наметавонад ҳар як касунокас даъвои марзу буми ватани Тоҷикистонро намояд. Қаҳрамониву ҷасорати далери мардони шуҷои Тоҷикистон, Коваи Оҳангару Спитамен, Томириву Мониву Маздак, сарбадорони Восеъ, Айниву Бобоҷону Ғафуров бо олам машҳур буда, дар ҳар давру замон ҳар як ваҷаби марзу буми ватанамонро ҳифз карда омадаанд.